Шарафниса Давронзода 13 сола аст. Ӯ 2 сол инҷониб дар маҳфили рӯзғордории маркази таҳсилоти иловагии вилояти Суғд пухту пазро меомӯзад. Шарафниса мегӯяд ки пухтани ҳар гуна хӯрокҳо машғулияти писандидааш аст. маҳз аз ҳамин ҳисоб мехоҳад пазандаи моҳир гардад. Ман дар ин маркази таҳсилоти иловагии вилоят толи 2 сол мешавад ки тайёр намудани ҳар гуна таомҳо, кулча қандҳо, ҳар хела салатҳоро, хӯришҳоро меомӯзам. Маркази таҳсилоти иловагӣ дорои 28 маҳфил аст. Дар он 720 хонанда ба касбомӯзиву забономӯзӣ ҷалб карда шуданд. аз ин миқдор 450 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. маркази мазкур ба таври ройгон фаъолият мекунад. дар ин муассиса дарс ё худ касбомӯзӣ давоми ҳафта 2-3 рӯз баргузор мешавад. хонандагони маҳфил дар бисёр озмунҳо иштирок мекунанд. инчунин барои омӯзиш ба сайёҳатҳо низ мераванд. дар маркази таҳсилоти иловагӣ 28 томгоҳи маҳфилҳо амал мекунанд. барои духтаракон бошанд асосан маҳфилҳои рӯзғордорӣ, бурандагӣ, дӯзандагӣ, сӯзани дӯзӣ дастӣ, забономӯзӣ бошад, забонҳои англисию, хитоию, олмонӣ, забонҳои русӣ амал мекунад. аз маҳфилҳои техникӣ бошад, авиамоделию, компютерию ва дигар маҳфилҳо. аз навозишҳои мисол асбобҳои мусиқӣ, доиранавозон, ҳамаи маълимаҳо дар инҷо ба хонандагон касбу ҳунари худро меомӯзонанд. ҳамаи маҳфилҳои мо ройгон мебошанд. хоҳишмандем ҳамаи волидайн, падару модарҳо бачаҳои худошонро ба маҳфилҳои мо биёранд. маҳфили сӯзанидӯзӣ яке аз машғулият барои духтаракон аст. ин машғулият давоми як ҳафта 2 маротиба сурат мегирад. хонандагон дар ин маҳфил маҳорати дӯхтанро аз худ мекунанд. роҳбари маҳфили мазкур иттилоъ дод ки соли ҷорӣ хонандаи онҳо дар озмуни сӯзанидӯзӣ беҳтарин иштирок намуда сазовори ҷойи аввал гардидааст. маҳфилчони мо асосан аз синфи 3 то синфи 11 таҳсил мебаранд. ҳозир 12 нафар аз 10 то 12-14 нафар маҳфилчон омада ин ҳунарро омӯхта истодаанд. мехоҳам ки духтарҳо бекор нагарданду ба маркази таҳсилоти иловагӣ омада ин ҳунарро на балки сӯзанидӯзӣ балки дигар ҳунарҳоро ё ройгон омада аз худ кунанд. олимпиадаи байналмилалии робототехника дар Тоҷикистон таи 2 сол аст ки баргузор мегардад. соли ҷорӣ 2 нафар хонандагони ин марказ дар ин олимпиада иштирок намуда ғолиб омаданд. давраи байналмилалии озмун моҳи октябр дар шаҳри Мюнхени Олмон баргузор мегардад ки ин хонандагон дар он ҷо иштирок мекунанд. дастоварди онҳо дар ин озмуни байналмилалӣ чӣ гуна сурат мегирад, ин мавзӯъро дигар бора пайгирӣ менамоем. гузориши Меҳрангези Абдуҳад ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.